тамоку асосан ба сурхной ва шуш зиёновар аст ва солҳои охир ҳатто наврасон низ ба ин одатҳо майл доранд ва ба мушоҳида мерасад ки баъди даст задан ба тамокукашӣ дигар маводҳои нашъадорро истифода менамоянд ки ба атрофиён таъсири манфӣ мерасонад. мутахассисони соҳаи тандурустӣ пайваста таъкид менамоянд ки саломатии ҳар як инсон ба худи ӯ вобастагӣ дошта ва барои дарозумрӣ тарзи дурусти ҳаёти солим ва риояи гигиенаи шахсӣ замина мегузорад. воқеан истифодаи тамоку ба саломатии инсон таъсири манфӣ мерасонад ва чуноне мутахассисон иттилоъ медиҳанд барои пешгирӣ аз ин одатҳои номатлуб ҷомеаи шаҳрвандӣ бояд нисбати саломатии атрофиён таваҷҷӯҳ зоҳир созанд, чунки истифодаи барзиёди ин мавод ва дигар маводҳои мухаддир тамоми узвҳои баданро метавонад осеб расонад. тамокашӣ яке аз одатҳои зараровари паҳнгашта дар организм мебошад ки дар натиҷаи истифодаи тамоку яъне ки баъд аз 7-10 сонияи истифодаи он таъсири он ба мағзи сар таъсир мерасонад ва дар натиҷа яъне ки никотини таркиби тамоку ки ба хун ворид мегардад ба системаи марказии асаб яъне ки ба мағзи сар таъсир расонида дар оянда пайдошавии одат ба он пайдо мегардад. тамоку ҳатто ба чашму гӯш ва майнаи сар зиён мерасонад ва нафароне ки бемориҳои аллергикӣ доранд номумкин аст истифодабарии он. заҳри никотин ки дар таркиби тамоку мавҷуд аст баъд аз 10 сонияи истеъмол ба мағзи сар таъсир расонида ва дар натиҷа ҳамчун одат ба ин мавод пайдо мегардад. ҳангоми ба хун ворид гаштани никотин дар организм вобастагӣ пайдо мешавад, чунки миқдори муайяни никотинро талаб менамояд. зарари тамоку ба узвҳои ҳаётан муҳим дар мадди аввал меистад дилу рагҳои хунгард, баъдан системаи нафаскашӣ, баъдан иллати заҳрогини майнаи сар ва рагҳои хунгарде ки дар системаи марказии асабро аз хун таъмин мекунанд, баъдан иллати заҳрогин ба мағзи сар расонда мешавад. аз кадом ҷиҳат метавонад ки ин зарарҳо ба системаи дилу рагҳо, системаи нафаскашӣ ва системаи марказии асаб таъсири худшона расонад, чунки ҷузъи вобаста аст аз ҷузъи таркибии худи тамоку. бештар маводҳое ки дар таркиби тамоку ҳастанд, ино чӣ тавре ки ба ҳама маълум аст, дар аввал никотин, ҳарчанд ки миқдори кам 1,8 миллиграмм, ацетилалдегид 0,77 миллиграмм тақрибан, агар саҳл накунем, баъдан аммиак ва ғайра маводҳое ҳастанд ки ба гардиши хун, системаи дилу рагҳо ва ноҳияи нафаскашӣ зарари бештар расонда метавонанд. таҷрибаҳо муайян намудааст ки тамокукашӣ низ беморӣ аст ва чуноне зикр гардид, ин мавод метавонад ба тамоми узвҳои бадан зиёни ҷиддӣ расонад. аз суҳбат бо мутахассисони соҳа бармеояд ки никотин ҳамчун заҳр ба мағзи сар ва дар умум ба тамоми системаи асаб зиён мерасонад ва дар натиҷа фишори хун баланд мегардад. шахсоне ки дуру дарёз яъне ки тамоку истифода мебаранд, тадқиқотҳои илмӣ нишон дод ки нисбати шахсоне ки тамоку истифода намебаранд бештар ба бемориҳои системаи дилу рагҳои хунгард гирифтор мешаванд, яъне ки 12-13 маротиба зиёдтар ва 10 маротиба бештар ба бемориҳои захми меъда ва бемориҳои фишорбаландӣ гирифтор мешаванд. дуди тамоку дар ҳолати дохил гаштан ба узвҳои бадан қабати нозуки узвҳои нафаскаширо ноором месозад ва дигар бемориҳоро ба амал меорад ва ба хусус ба шуши инсон таъсиррасон мебошад. тавре мутахассисони соҳа иттилоъ медиҳанд, дар натиҷаи муҳлатҳои дароз истифода кардани тамоку сулфаи пай дар пай пайдо мегардад ва баробари шушҳо ба дилу рагҳои хунгард низ осеб мерасонад. аз дуди тамокуи ба муҳит паҳн гашта атрофиён низ ки шояд мубталои бемориҳои нафастангӣ астматикӣ мебошанд, оризаҳои худро расонад. дуди тамоку ба кӯдакону наврасон ва ба хусус ба занҳои ҳомила хатари бештар дорад. солҳои зиёд истифодаи тамоку дар баробари таъсири ҷиддӣ расонидан ба роҳҳои нафас, шушҳо ба дилу рагҳои хунгард ва ба хусус ба гурдаҳо низ зарари ҷиддӣ мерасонад.
аз рӯи мушоҳидаҳо дар шахсони тамоку истифода баранда аломатҳои лоғарӣ ва солҳои охир мубталошавӣ ба бемориҳои саратони шуш зиёд гашта истодааст. масъалаи таъсири узвҳои нафаскашӣ яъне шуш метавонад ба луопардаҳои дохили шуш зарар расонда, дар навбат шуш метавонад ба он вазифаеше ки иҷро мекард ба пуррагӣ, яъне ки узви нафаскашӣ яъне шуш, дар он зарари бештар барои мубодилаи кислород ки ба ҳам шуш ва ҳам рагҳои хунгард ворид мекунад, мубодилаи ҳамина дар шушу хун метавонад ки коста бигардонад. истифодаи тамоку миёни сину соли наврасӣ хеле хатарнок аст ва хуб мешуд ки падару модарон дар тарбияи фарзандон аҳамияти ҷиддӣ диҳанд ва нагузоранд ки дар ин сину сол майли тамоку кашӣ намоянд.